салом дӯстон, бародарон ва касоне ки ҳамеша моро тамошо мекунед. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта чизҳои равонкаранкӣ пешкаштон мегардонем. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед. ҳатман видеода лайк гузоред, каналда обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. ва бародароне ки бори аввал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки аз наворҳои ҳаррӯза бохабар шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерҳои рӯи экран имо ватсап ҳастай, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва бародароне ки дар Россия қарор доред, YouTube соз кор намекунад, дар Telegram канали мо даромада обуна шавед. Силкаша дар ҳамаи видеоҳо дар комментария мегузорем. обуна шавед. чизе ки дар YouTube мегузорем дар Telegram ҳастай, метавонед бохабар шавед. чизе ки дар кор боша харидорӣ кунед. Астраҷи караван ҳастем бародаро. Соли 98, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсал, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хубай. мошина чӣ хеле мебинед бародаро, краскаш тоза, сарапини надора, мотор коробкаи ходои 100%, 8 моҳ ҳуҷҷат дора, тонировка дора, утилизатсияам дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 60 тамега, харидори анин боша, бо камтар муомила дора. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва дастгири моро бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълои навбатӣ бародаро, хонаи фурӯш аста. хона қарор дорад дар ноҳияи қушониён, пеши аэропорт мегардад. 14 хона аста, 7 сотиқ замин дора, об свет дора, ҳуҷҷатош 100%. нархи хона бародаро 430 000 сомон. харидор бошад, бо камтар муомила дора. касоне харидор ҳастед, барои маълумоти пурратар ба дасти овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки хона, мошин, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап аста, метавонед ки муроҷиат кунед. мошин дигари мо бародаро хечбек аста, Астра F, солиш 97, сӯзишвориш бензин, кузов хечбек, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро состояние 100%, балонош нав, мотор коробка ходоишам соза, қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод, наша 32 тамега. касоне харидор бошед, метавонед рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. Infiniti Fix 35 аста бародаро, солиш 2007, сӯзишвориш бензин, кузов минивен, объём 35, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтаринай. мошин бародаро ягон камбудӣ надора, ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чиз дора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 85 тамега, харидори анин боша, бо камтар савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатии бародаро Daewoo Nexus, солиш 96, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин бародаро хубай,
мошина ходо ҳамаш 100% кор мекунад. Аккумулятори нави пачка дора, 4 та баллони 70-80%. ҳуҷҷатҳои мошин бародаро бутшидаги қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша NH500 мегӯяд. Маромат касоне хайдор ҳастем, мошин беҳад арзон, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошини албатти бародаро грузовой газел аст ки бародаро бисёртар газел пурсидаги буданд. Соли 2007 сӯзишвориш бензина бародаро, коробкаш механик, состояние мошин 100%. мошин бародаро расходи калон надора мега, нахадои ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷатҳои солонаш бутшидаги тамом. Дигар мақсад ки хаддавои мотор ҳамаш 100% дуд намекунад, масъалаам намехӯрад. 6 та баллони нав дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 58 мега бо савдо мешавад. бародарои хайдор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд бародаро якчанд та мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо аст. хайр то наворҳои оянда.